бародарои навижа моро 3 июл омадем ваъда мукан дар Тоҷикистон ки 40,000 рубликай мақсад хурда хӯрок, питани пилӣ, квартира, духтар, ҷои хоб, ҳамаша ҳисоби фирма. Ина 3 июл мо то ҳамин вақта кор кунем 40,000 ойлик моро гуфтан, мо ба ҳамон хотир бачаҳо хестан омадан. Мақсад дигараш гуфтан ҳамаша ҳисоби фирма платиҷ мекунам. Ина ирӯз омадем моро дар ҳамин зимистон объёмон додан. Мақсад иҷо омадем гапҳо дига шид, моро 2 миллиона қарздор кардан, 1 миллиона 912,000 қарздор кардан. Ама хурда хӯрок, питани, ҷои хоб ҳамаро дар каламон бастам патент-матента. Ина як ҷой омадагем ки як ҷой бесоҳиб иҷа 2 бригада, ина 3 бригада, 2 бригада партуфа рафтаге, 3 бригада моем. Ина бачаҳо то ҳозиро ба либосҳои тоҳистона кор кардесам. Мақсад ина як мушид хурда хӯрок ки мо фақат нонай саҳар, абед, чой авқота намебинем. Ина як бача овардем ба моро партуфа на прораб дорам. Мақсад ягон кас тараф мо тоо намехтад. Ина 3 бригада мо онҷа кор кардесем, 2 бригада дига партуфа рафтаги будем. Материал надорам. Ина вақт ханак шида ягон одамизод тараф мо тоо намехтад. Мегем бо ба сармон зурӣ мекунем ки қарз дорем. Ина 4 мушид аҳоли мо намеяд. чӣ кор карданро намедонем, гуҷо бирем, гуҷо даъво кунем намедонем. ина бачаҳо кор кисан бечораҳо ина тай либоси тоҳистона. Ина бовар кунем накунем ку ина ин либосҳое ки нем як таним та ёфтагиан ҳамашаи мусурка, ҳамашаи мусурка ёфтагиан. ин марdak ина аҳволи зӯри мо афхонаки ин тариқ ба ҳамин ҳолат расондан. 40,000 ойлик мо гуфтан дар оҷа ваъдамон додан, иҷо омадан ҳама чиро дар калам мододам. чикор кунем намедонем. Фақат нем барои квартира кор кардесем озирашта, барои патент хурда хӯрок мондан намерасам. грозит мо кардагиан намедонем, чикор кунем намедонем. ин амирӯз 26 ина октябр, 2 октябр дар зимистон моро гуфтан объём доданд ки қарз дорем. мақсад тай 1 миллиона 912,000 қарздор монда намедонем.